дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сарвазири тозаинтихоби ҷумҳурии исломии покистон Шаҳбоз Шариф барқияи табрикотӣ ирсол намуданд. тоҷикистон ва қазоқистон рушди ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои иқтисод ва логистика баррасӣ намуданд. тоҷикистон ва Литва нақша доранд корхонаҳои муштарак оид ба коркарди металлургияро таъсис диҳанд. марафони нав дар шаҳри Душанбе, идомаи тағйироти кадрӣ дар бахши маориф. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 4 иншооти варзишӣ ба истифода дода шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири тозаинтихоби ҷумҳурии исломии покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст: ҷаноби олӣ, лутфан табрикоти самимии моро ба муносибати интихоб гардиданатон ба маснади олии сарвазири ҷумҳурии исломии покистон бипазиред. итминон дорам, ки таи давраи фаъолияти шумо дар ин вазифаи сермасъули давлатӣ муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории барои ҷонибҳо судманди Тоҷикистону Покистон, ки анъанаҳои неки дерина доранд, масири таҳкиму тавсеяи бемайлонро касб карда идомаи самарабахш хоҳанд ёфт. мо раванди рушди робитаҳои гуногунҷанбаи миёни кишварҳоямонро баланд арзёбӣ менамоем ва алоқаманди боз ҳам ғанитар гардондани мазмуну мундариҷаи онҳо дар ҳама арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ҳастем. дар ин замина омодагии ин ҷонибро ҷиҳати ба харҷ додани саъю талошҳои муштараки минбаъда дар ин ҷода изҳор менамоям. ба шумо сиҳатмандии комилу комёбиҳои рӯзафзун ва ба мардуми бародари Покистон сулҳу субот ва рифоҳу шукуфоӣ орзумандам. вохирии сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии қазоқистон Хайрулло Ибодзода бо муовини вазири савдо ва ҳамгироии кишвари иқомат Кайрат Торибаев баргузор гардид. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни вохирии ҷонибҳо масъалаҳои рушду тавсеяи ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои иқтисод, тиҷорат, саноат ва логистика баррасӣ намуданд. инчунин ҷонибҳо мавзӯи баргузории ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Қазоқистон оид ба ҳамкории иқтисодиро мавриди муҳокима қарор доданд. ёдовар мешавем, ки иқтидори ҳамкории иқтисодии тарафайн бузург мебошад. ҷаласаҳои комиссияи байниҳукуматии ҳамкории иқтисодӣ мунтазам баргузор мегардад. масъалаи фароҳам овардани шароити мусоид барои пайдо кардани бозорҳо ва харидорони нави маҳсулоти кишоварзӣ, ташкили корхонаҳои муштарак оид ба коркарди металлургия миёни Тоҷикистон ва Литва, зимни вохирии муовини вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳмон Абдураҳмонзода бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Литва дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо қароргоҳ дар Қазоқистон Гинтаутас Васюлис баррасӣ гардид. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар вохири Абдураҳмон Абдураҳмонзода иброз намуд, ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тавсеа ва рушди ҳамкорӣ бо кишварҳои Иттиҳоди Аврупо, аз ҷумла бо ҷумҳурии Литва таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. зимни мулоқоту ҷонибҳо оид ба ҳамкории муосир ва имконияти рушди ҳамкории минбаъда табодули назар намуданд. зикр гардид, ки ҳоло ҳам иқтидори мавҷудаи ду кишвар дар самти тиҷорату иқтисодиёт ба таври зарурӣ истифода нашуда, имконияти ба маротиб афзоиш додани гардиши тиҷорати дуҷонибаи молу маҳсулот мавҷуд мебошад. инчунин ҷонибҳо масъалаҳои муҳими ҷойдоштаи низоми тиҷорат ва иқтисоди ҳар кишвар, бахусус зиёд кардани гардиши савдо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Литва, таъсиси корхонаҳои муштарак дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, рушди ҳамкории дуҷониба дар самти тиҷорати электронӣ, иқтисоди рақамӣ ва дигар масъалаҳои муҳими ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузориро муҳокима карданд. ҳамзамон ҷиҳати вусъат бахшидани ҳамкорӣ якчанд пешниҳодҳо аз ҷумла фароҳам овардани шароити мусоид барои пайдо кардани бозорҳо ва харидорони нави маҳсулоти кишоварзӣ, ташкили корхонаҳои муштарак оид ба коркарди металлургия, корхонаҳои фармасевтӣ, мошинсозӣ ва дигар самтҳои афзалиятнок пешкаш гардиданд. дар анҷоми вохӯрӣ ҳайати литвагӣ пеш аз ҳама барои истиқболи гарму самимона ва фароҳам овардани шароити мусоиди ҳамкорӣ изҳори миннатдорӣ намуда, омода
омодагии худро барои ба роҳ мондани ҳамкории мутақобилан судманд ва татбиқи масъалаҳои зикршуда баён намуд. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахти Тоҷикистон 12-умин ниммарафони байналмилалии Душанбе баргузор мекардад. тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назар аст ки имсол ниммарафони байналмилалӣ санаи 16 апрел барпо шавад. гуфта мешавад ки бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани ин иқдом аз ҳисоби маблағҳои фонди рушди пойтахт зиёда аз 611 000 сомонӣ ҷудо гардидааст. ба иттилои Кумитаи Олимпияи кишвар ниммарафон соати 9 оғоз гардида, дар он варзишгарон аз минтақаҳои гуногуни кишвар, бародаршаҳрҳои Душанбе ва дигар хоҳишмандон ширкат мекунанд. ҳамчунин имсол наврасон низ имкони иштирок дар ин мусобиқаро доранд. тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе наврасони 8-10 сола дар масофаи 3 километр, 10-12 сола дар масофаи 5 километр ва 12-15 сола дар масофаи 8 километр сабқат мекунанд. фонди ҷоизаҳои ниммарафони Душанбе имсол зиёда аз 446 000 сомониро ташкил медиҳад. маврид ба зикр аст ки ниммарафони Душанбе аз соли 2010 дар рӯзи пойтахт ки шанбеи 3 моҳи апрел таҷлил карда мешавад баргузор мекардад ва соли 2013 ба тақвими мусобиқоти Асосиатсияи байналмилалии марафонҳо ва давҳо дар масофаи дур ворид гардид. Набизода Мадина Раҳмат сардори раёсати вазорати маориф дар вилояти Суғд таъин гардид. дар ин бора ба Спутник Тоҷикистон аз ҳукумати вилояти Суғд иттилоъ доданд. ном бурда дар мансаби наваш Осим Каримзодаро иваз кард. бо иштироки масъулини соҳа муаррифии сардори нави раёсати маорифи вилояти Суғд доир гардид, афзуданд аз ҳукумати вилояти Суғд. ба иттилои манбаъ ин таъинот бо фармони вазири маориф ва илми кишвар ва пешниҳоди ҳукумати вилояти Суғд сурат гирифтааст. ёдовар мешавем ки Набизода қаблан директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Бӯстон буд ки бо фармони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз мақомаш барканор шуд. Набизода Мадина 48 сола дошта, зодаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров мебошад. соли 1996 донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва соли 2013 донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистонро хатм кардааст. ӯ номзади илмҳои филологӣ ва донандаи забонҳои русӣ, англисӣ ва олмонӣ мебошад. дар 3 моҳи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 4 иншооти варзишӣ мавриди истифода қарор гирифт. иншооти варзишӣ дар маҷмӯъ бо маблағи 2 миллиону 800 000 сомонӣ аз ҳисоби бюҷети маҳаллӣ сохта шудааст. дар ин давра дастаи мунтахаби вилоят дар 13 мусобиқа ва чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ иштирок ва ба гирифтани 104 медали тилло, 153 медали нуқра ва 109 медали биринҷӣ мушарраф гардиданд. ҳамзамон варзишгарони вилояти Суғд дар 12 мусобиқоти байналмилалӣ ширкат варзида ба хазинаи варзишии вилоят 44 медаль, аз ҷумла 13 медали тилло, 21 нуқра ва 10 биринҷӣ оварданд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. ин буд барномаи иттилоъотии хабар. то барномаҳои навбатӣ танзияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.